ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ози янамихе модели фасон омадагия кирта мехоҳам шумода нишон тиҳам. Бинеда таначхе хушрӯи кушотакай ози чанд ранг дора. У рангошам якта ба якта шумода ман нишон метиҳам. нархи чандай? 350 сомон. Бинед и шабнами сурайё ном доштаи кирта. материалаш ламиражай, королевский ламираж. пешак хеле нишонте ира бинед. касе хоҳа мисол рименча мегира худашам хе свободно места кирта. беҳад фасон рангои хушрӯ дора. оз дигар рангошам нишон метиҳам. марҳамат тамошо кунед. инҷа данаи рангошонай. ина рангош се ранг дора. чор ранг дора. неҷа сетабда ина рангош бисёр рангои хушрӯ. марҳамат беҳтарин. метавонед дархост кунед. доставка дорем 350 сомонай. материалои киртои фасони хушрӯ. инчунин ҳаст аз анаин двойко. аз ин мо видео кардаги будем. чанд рангош байнда тамом шуда буд. ина бо омадай метавонед дархост кунед. бисёр размерои нағз дорад. размерои калон духтарако бисёр мепурсанд. иҷода ҳам ламиражи ҳастай, ҳам мрамори барашкагӣ. ина ҳамаш аҷоибот. ба ҳазур тамошо кунед, интихоб кунед. то размери 60 ҳаст. доставка дорем. иноям 350 сомониян. чанд ранг дора. кадом ранге дар кора сурат гиред, дар WhatsApp партоед. доставкара бо ма пурратар мефаҳмонам.